Бародару, салом алейкум. Ин печкара дидесен бисёр одамон мегӯянд ана ҳамин кушоданаш ҳам қиндае ки хай кадом ки мисол сарфан наро қиндиш меғалта ин ҳаминҷо мисол бо ҳамин тунукора дар ҳаминҷо адиват кардан камтар мушкилае. Вақте ки шумо хеле дошта бошен света бизани кор накунаку бародаро, яке кор намекунад ана шумо первую очередь ин ҳаминҷаро икунен просто хезакилукина дидед мехеза ина дар такжда ина переключатель дорад. Ин переключателя углуш аҳамиятин переключателя углуш аҳамиятин ин сиёҳа ина дидед наканеши задаге овшидаг боша маълумае. Баъд дим очерад и парашам шарт нест агар и пара соз боша ози ма ина мера кушодум ин пара соз буд. Баъд дим очерад через инаи шикофа кадесин ҳамун ҷои кабелаш маълумае ози бо ман мекушом ҳаминҷа уже маълумае не ки барои соз кардан бояд кушода ина мо ози ман мекушомаш шумо мебинем ҳаминҷа маълумае дидем шумо охири бинем пеша читум ина кушодем нигоҳ кунем ина сими 220 полный сӯхтагиай ина наканешники торам барои нишон додам ки ав шкофак мебини сразу мефаҳмӣ ки ҷош сӯхтагиай баъд можнае кушоданаш ина бучкачашам ов шидагия бучкачае ки ов мерезем ина нигоҳ кунем. Барои касе да маъқул шид лайка ҷиқа дастгирӣ кунем подписатсия кунем паҳм кунем видеоро то як камбағал дигам бифаҳмад.